Бародари азиз, силта. Имедонем барои чия бародарҷоно? Барои иммунитета баланд кардан, барои бародаро, барои мардонагӣ, барои тамоми намуд. И ҳам барои зан ҳаст бародарҷоно, ҳам барои мардҳо, ҳам барои занҳо аст. Ман бародарҷоно ҳозир як намуди дигаша ишонтон метавам. Бинен, ҳаст бародари азиз хадавои бор. Ҳозир ин намудшам беҳад хуби бадай. Метавонем ки бародарҷоно номерои торда заказ кунен. Любой ҷо бародари азиз доставкаш бепул фақат Россия, территория Россия. Баъд бародарҷоно барои бесплодник, барои мақсад ҳамин фоиза зиёд кардан ҳаст, ин намудош ҳастай бародарҷоно. Ҳам барои зан ҳаст, ҳам барои мард ҳаст. Бародаро барои фарбеҳ шидан ҳамин намудош ҳастай, дорувои гиёҳӣ ҳастай барои хароб кардан. Хелиш ки маъқулай бародарҷоно. Фақат номерои торда муроҷиат кунен бо падаркаш қатӣ.